канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри якдигар бошед. Агар ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии як ҳамватан бошем, дар фикри ободии ватан бошем, иншоалло обод мешавем. ободии ҳар яки тоҷику тоҷикзабонро хоҳон ҳастам. ассалому алайкум. Тоҷикистон ба пеш. салому алайкум ватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. худатонро эҳтиёт кунед, инчунин документотонро эҳтиёт кунед. бародарои азиз, хоҳарои азиз, документ ҳозир медонед ки ҳам паспорт минимум 10,000 камаш шуд, 10,000 расход мешавад барои вастанавид кардан. як хоҳари мо аз шаҳри Москва Биҳамида ном доранд, документошон буд Асадуллоева Биҳамида буд, документшон дар зери навор мебурояд. дар шаҳри Москва патенташон 1 солаи супоридагӣ, прописка 1 сола кардагӣ. бовар кунед, таги московский ага патент бошад, пропискаи чизо бошад, таги 200,000 пул гӯем, 200,000 пул гум кардагӣ. мисол ҳамина вастанавид кардан хеле давлутоз кардан дар кор. барои ҳамин эҳтиромона аз ҳар яки шумо бародарои азиз хоҳиш мекунам, ҳамин навора лайк монед. лайк ин навора боло мебарад. лайк бепул аст. мо аз лайк пул кор намекунем, аз ин навора ман 1 сум кор намекунам бародарои азиз. ғайр аз рекламое ки мо мемонем, ин рекламаи худи мо аст. мақсад ширкати канали фикри шумо, хизматрасонии канали фикри шумо дар шаҳри Екатеринбург кор дорем. авиакассамон кор карда истодааст ва касое ки ҷои хоб мекованд кати пропискаш регистрация мекунем, ҷои хобаш кати дилпур 100% номери ман дар зери навор мешавад. инчунин як хоҳари мо Халифзода Зайнура, он касам наворшон паспортшон дар зери навор мешавад. чӣ кунед, падлиса кунед. ин кас дар шаҳри Екатеринбург, зодаи ноҳияи айнӣ. Асадуллозода Биҳамида, он кас дар шаҳри Хуҷанд, зодаи бобоҷон Ғафуров мешаванд. бародарои азиз, хоҳарои азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунам як бор дигар ҳамин навора лайк монед, падлиса кунед, боқӣ дар амони Алло бошед, худатонро эҳтиёт кунед. канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри якдигар бошед. агар ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии як ҳамватан бошем, дар фикри ободии ватан бошем, иншоалло обод мешавем. ободии ҳар яки тоҷику тоҷикзабонро хоҳон ҳастам. ассалому алайкум. Тоҷикистон ба пеш.